Ҷакар паплин. Айшам ҳаму хела бологи. Вай 350 атлас. Вай 350 атлас 350 будай. Анами ина ҳа иҷара. Ана ҳозир ина ҷакарро нишон метиҳем. Ина ҷакар номаш ҷакар будая. 750 сомона ҳозир последний модель ино модада. Инами нав ома новинко. Ина новинкошон. 15 20 расетка. 20 расетка дора. 750 сомон. Ина баъд хитон хулосатона бурорем ки ина ҷакар 750 сомон будастай. Либосш неки ғавсая апа? И ғавси бад будааст. На шумо метавонед ки ина фирмаи ҷакар харидорӣ карданӣ бошед, метавонед ки бием бо харидорӣ кунед. Хайҷада сар мешава беҳад чиёш қиматан. Ё чандия напа? Ё 350. На 350. Аиш чи? Ина 350 сомон. Ана ё? 350, ана ин бирзу, ё 450. Ана ё? Ё 450. Пештар биё апа, пештар биё овозат буроя. Инаиш 450 сомон. 450. Анаиш чи апа? 450. 450. Заминаш лазер дошта, ина нигоҳ кунед. Бо хеле лазер мета айдру. Цвет медода. Ана инам 450 3D. Инам ё 3D 450 сомон. Ана ёш чи? 450. 450. Инаш 350. Ана 350 ҳоҷиёно чанд расетка дора? Марҳамат бинед. Сафед. Сафед. Ям 350 апа? 350. 350. Ана 450. Ина 450. Се дона 400 3D ана. Ина 3D. Ина 450. Инам 400. 450. 350. Ина 350. Хайр, намҷа чизо дидестен ози? Ана зар чанд апа? 350. Зар 350. Ин барш да ямо ҳамо ая? Но бар калони хушрӯ бад барошон. 350. Фирма Филтекс ғавси шо. На марҳамат. Оз чизое ки шумо дидестен экранда. Бори новинкаи тоза Туркия. Иш чанда? Вай 350. Инаш 350 будааст. Иам ҳамоай дигар расветкашай, дигар рангшай 350 сомон. Ина омадан мегирем иҷода хай гуло. Гулошун беҳад бисёр аира. Дигар намедонӣ кадомша гирам. Аё чандан апа? Ё 250. Ё 250 сомон. Уже санги чи дождик задагия. Дождик задагия. Ана иш чанда апа? 250. 250. Дигар боқимондааш ҳаст. Чизе ки шумо мебинед 250 сомон. 5 метраи барборик. Ина чи кирта пуча мешава? Кирта пуча мешидааст. Хайна чихе ки мо шумо нишон додем, иҷа ҳама оптовия нархи дона метан. Баъд кадоме ки ай номи канали Либос ТВ гап задем, бо шумо да арзон метан. Ин аз бори ина ҳози омад бо ибор. Ибор ина ҳози омад. Ин чанда? Ино 280 сомон. 280 сомон. Ина бори нави нави омагишон. Баркалон. Юнитекс, Юнитекс? Унитекс. Унитекс? Фултекс. Хул, хул. Фултекс, фултекс будааст. Ина марҳамат як бор дигар шумо хай тамошо кунед. Касе ки метавонад чӣ када? Мехоҳа гап зана, мо ҳам чизора доставка мекунем. Ина дур омадем барои шумо ай ҳамаш съёмка кардем. Ҳар касе ки каналда обуна нест, обуна шава. Касе ки обуна шидагӣ метавонад ки ҳамун лайки хонасухтара як бори дига бигира, биҷиқа, баъд тамошоро давом диҳем. Мо дигар ҷо бо съёмка мекунем, барои шумо мепартем. Ин ба чизое ки чизои туркӣ ки мо барои шумо ина ҳозир атлас нисқое ки ҳозир хадаваанд, ина ҷуда будастанд. Ин атлас нисқо чандан? Ина болода 350. Чанд расетка дорӣ? 4 расетка дошта будастанд. Унам бологиёра. Ина итальянский 3D. Итальянский 3D чандан ака? Ё 450. 450 сомон. Се сангош 350. Се сангош 350. Анам ёра апа як бор дигар нақша бигин, тамом ба. Инамиро нагирифтем. Бояд 350 бесанг, 450 сангдор. 450 сангдор, 350 бесанг. Ай поёнгиашам ҳам хела? Инҷа 350 сомон ҳаст, 450 сомон. Ина марҳамат, касе ки харидора метавона омаданам метавона ки дар комментария бинависа. Мо доставка дорем тамоми ҷо. Ай Россия саркарги то Германия, Америка. Ай гул сар кунем. Ҳамигуна марҳамат гап заку. Фирмаи Unitex ай, асад пахтаи тоза, хеле мулоим хушрӯ, 5 таранг дораи. И сиёҳшай, тёмно-синишай, фиолетовый дора, фиолетовишо боло дай. Боло дай. Фиолетовый дора бо сабз. Нархш чандай, либосш чандай ра? И либосш сангдораш 250 сомонай, бесангиш 200 сомонай. Бесангиш 200 сомонай. Ай фирмаи Unitex. Аям хеле як лав мерем ака, ая лав рафтам. Фирмаи Савҷан Империя, асад гилш гилои мақсад барои Россия мешавад. Асад гил нест, европейский стилай да, гил надора. Иам 4 таранг дора. Нархш чанд? Сангдораш 250 сомонай, иам барбори ки 5 метран. 5 метран. 5 метран. 5 метрш як кас намешавад. 5 метрш як кас да кирта поча мешавад. Ишо ҳам хеле ҳар гиле ки мақсад оз нишон медиҳем, ҳамаш 3, 4, 5 ранг доранд. Мақсад оз якҷа ҳама рангош ки дар витрина намеғинҷам, мақсад ҳамаш 3, 4, 5 ранг доранд. Инаям ки бошад, тигрои навай, рангош 1, 2 бидроен мешавад. Сеюм ранг шай. Сеюм ранг шай. Бидроен мешавад. Сеюм аста сангои се санга задагӣ, сангои яктага. Се сангаш 280 сомон, як сангаш 250 сомон, бесангиш 220 сомон. Ана хеле кашида бурд ки бибинам. Фирма Unitex ай, иам 4 таранг дорад. 250 сомон сангдор шай, 220 сомон бесанг шай. Салом. И барпаҳно шай, ҳамон Unitex ай, фирма Unitex ай, асад ё ҳам ака Unitex шака фирмаи бренда я? Unitex Савҷан бренд. Ҳама расеткоша дорем ака. Сабз дорем, кабуд дорем, молодежный дорем, ҳамаш ҳаст ака. Ё и тоза турецкий тоза ҳамаш. Турецкий тоза. Ман ина 250 инҷа шунидем. И 250 санги дождик дора. Дождик задагиамон 250 ака. Гул майда, гул калон ҳамаша дорем. 250. 250. Марҳамат. Устатар, устатар. Ё чӣ хела на? Ина новинка турецкий тоза, турецкий тоза. А турецкий боша пахта ҳисоб мекунад? Марҳамат. Чӣ хеле ки шумо дар экран дидесен, апамон ёра санг задагиян, оли баъд ё бо бесангоша нишон медиҳем. Санг задагиёи гулмайда нархшон 200 сомон, 250. 250? 250 сомон будааст. Ина ё сангои дождик доран ҳозираш. Ина новинка омадагӣ, як ҳафта шуд. Ина як ҳафта шуд новинкаша. Нархошон ҳам гап задан. Ина 250 ина. 250. Дождикамон ҳамаш 200, инаш 260 уже. И 260. Ина новинка омадагӣ. 10 сомон фарқ мекунад? Ина новинка омадагӣ да. 260. Ас материалашон нас. Фирмаи чия ина да? Фирмаи тозаш, ҳа? Тозаш. Фил фи фир чи фи ким чи меган фирмаи гулмайда шу фасон. Ёш 260 я? Ина 260. Бо инаш 240 мешидагишин. 240, а? Яка ай новинка буданаша нарх фарқ мекунад? Ина новинка, ина як ҳафта шуд омаданаш. Ман ина уже борои пешина таракам. Борои пешина 240. 240. Ина марҳамат бубинед шумо худтон. Касе да ки маъқулай. Ина сафед ҳоҷи пуши, ҳоҷиё мегиранд. Ҳоҷиёна. Мана ҳоҷиёна дар кор бошад. Ина чанд намуд дорад? Ина новинкан ё? Ина новинка ҳоҷиёна. Ҳоҷиё бовардагим. Ина марҳамат бин. Баланд баланд гап зад ки яке бифаҳмам. Ина ҳоҷиёна фасон. Ҳоҷиёна, ҳоҷиёна. Ана болобаям дорем ҳоҷиёна, ана вай сафедоям қичисишон. Ина болодан ё ҳама ҳоҷиёна, ина чизе ки шумо дар экран мебинед, ина ё ҳамаш ҳоҷиёнаи боло. Тамом нафрорӣ, нафрорӣ. Ҳа, якташа мефрорӣ, я? А якташа фрорӣ ки бибинанд ҳоҷиёнаи. Ин ҳоҷиё мепӯшидаги фасон. Фасон турецкий. Поинтар фрорӣ мешавад. Ина ҳоҷиёна. Баромад. Бо айҷа сар мекунем. Оли баъд ишам хел рафтан гирем ба. Новинку фақат нишон те. Гирбишин. Гирбишин ё? Хеле гирбишина мепурсам ку. Аҳа, фаҳмидам. Гирбишин мана ин се хел расветка дорем гирбишин мана. Мана ина такой турецкий. Инам 250. Инам 250 сомон. Мана гул майдаш. Баланд баланд нархоша бугу ки бифаҳмам. 250. 250 сомон. 250. Ҳамаш турецкий. Ҳамаш турецкий. Инам чизе ки шумо оз дар ҳаминҷа дидестен? Ин вагон ҳамаш турецкий. Рақами магазинтон як бор дига хитон бигед. 141 контейнер. 141 контейнер. Вақте ки шумо меоед дар ҳаминҷа бари Кормонсития нулевой дарвозае. Ҳамон нулевой дарвоза да ки дуромаден, ҳамин суже магазини ҳамин ки мешавад. Дизайнер паплин. Инам 350. Ин 350. Дизайнер. Баланд гап зад. Инаш паплинои дизайнер турецкий тигр. Монда бошед. Ана кайҷа сар мекунад, ана кабуд. Кабуд чанда лавдомани кабуд ине? Ин лавкабуд кабуд якта мондагӣ ин 200 сом мешлагиш. 200 сом, якта монда? Инҷа 350 бу. 350. Ман инам 350 бу. Инам 350. Инаш ҳамин. Як чизе ки шумо дидесен ҳамиё ҳама Туркия. Инаш 450. 450? Чӣ ба ки қимата и качествош баланд? И качествош фарқ мекунад камтар. 450 ина бибинед. Ина номашон истаги мана инҷа Филтекс. Ина фирмаи Филтекс будааст. Нархаш 450 дизайнер. Бо арзон мешавад. Бо арзон мекунад. Касе ки ай номи канали Либос ТВ омада харидорӣ мекунад, ҳаминҷа гап мезанад, бо арзон мекунад. Не ҳамаш 450 сомон. 450 сомон. Анам нархошам гуфтам ки фарқиятша бифаҳманд то 450. То ҳамун зарда 450 да ина. То ҳамин зардас? Мана ин зарда 450. Бо арзон мешавад. Чӣ гап биё рафтам бигӣ. Ҳама расцветкоша дорем. Ҳамаи расцветко дар ҳаминҷа ҳастанд, ҳа? Ина марҳамат шумо бибинед ки расцветкош ҳам то ҳамин зарда 450, ай зард иси чӣ? 480. Ин 480 уже ам бо. Ин 480 бо ина бо арзон мешавад. Бо арзон мекунад. Ҳама ин боро новинка на? Новинка, ина ин боло новинка омадагӣ. Ҳа, новинка. Ина новинка. Баланд баланд гап задӣ бифаҳмам. Паплинои турецкий тозаш. Ина брендои тоза. Брендои тоза, ҳа? Брендои тоза. Турецкий бренд. Ин помбах нусха буринда, ина мепӯши курташа помбах нусха бурин тоб метиҳад худаш. А, помбах нусха, ҳа? А, нусхаи помбах мегӯянд, ина гули сонда. Чандани пулаш? Ин 480 ина. Ин 480. Бо арзон мекунем. Ин иш пилаги 700 сомон. Бо инам арзон мешавад ҷош агар. Ё 700 сомон, а? Иам паплена? Ина пилаги турецкий. Пилаги турецкий, а? Ина бо арзон мешавад. Ина чанд хел расцветка доранд, чанд хел гул доранд, сангошона фарқияташ ҳаст. Санги калон, санги майда задагӣ бо ина. Санги майда задагӣ, а? Чанд расцветка дорад. Инам расцветкош ҳаст ҳама. Як бор дига такрор мекунем ки магазини 241, 141 контейнер болошда турецкий паплин наистаги. 141 контейнер болошда турецкий паплин наистаги. Нархошам гуфтам биги апа? Ям 700 сомон ина ҳамаш. 700 сомон, 700 сомон. Ино арзон мешавад. Касе ки каналда обуна нест, обуна шава, касе ки обуна шудаги лайк мона, комментарияда фикроша бинависа. Анамиҷа ки омадем магазини 141 анами чизои қимата арзон дорад. Санг майда уже, мана инаш санг майда. Не санг майда, нархоша гуфтам ми. Инам 700 сом санг майдашам 700, санг калонашам 700. 700 сом. Ҳама расцветкоша дорем. Ҳама расцветкош ҳастанд. Зинда бошед. 700, инами қапидаги. Ини 800 сом якта мондагӣ. Якта 800 сом.